сужа ва бахшҳои мо гуногун жанр ҳастанд. имрӯз дар олами синамои тоҷик як қатор навиду рӯйдодҳое ҳаст ки айни замон мо шуморо бо онҳо ошно месозем. айни ҳол мо дар бахши топ 3 дар бораи 3 филми беҳтарини таърихӣ бароятон маълумот медиҳем. шарҳи бештари ин хабар дар идома. Ман омадаам, вой вой, ман омадам. ту умуман мефаҳмӣ ки бо кӣ гап мезанӣ? бахше дорем 10 соли ғалатӣ ном дорад. мегӯянд ки хеле зани шухтабиат ҳастед. пушаймон нашидед аз омаданатон? Не, Масрурҷон, ман ҳеҷ гоҳ пушаймон нестам аз оне ки ба телевизиони синамо меоям, чун телевизиони дӯст доштанист. бо мо бошед, барномаи мо боз ҳам бо ҷолибияти бештар идома меёбад. дуруд ба шумо дӯстони азиз ва ҳаводорони барномаҳои телевизиони синамо. барномаи суфраи синаморо бо як ҷаҳон муҳаббат ва самимияти беҳад оғоз менамоем. бале, дуруди моро бипазиред дӯстони азиз. мо бо пешниҳоди ин барнома бароятон фароғати бештареро таманно дорем, зеро барномаи мо саршор аз сужаву наворҳои ҷолиб аст. бале дӯстони азиз, сужаву бахшҳои ин барнома хусусияти таҳлилӣ, иттилоотӣ ва фарҳангиву фароғатӣ доранд. иттилоот, фарҳанг, фароғат, маънавиёт ин ҳама дар як суфра, дар суфраи синамо. дӯстони азиз, идома дорад барномаи мо ва меҳмони барномаи мо ҳастанд ҳунарпешаи хело ҳам зебо, пур аз энерҷӣ, яъне пур аз нерӯ, моҳпайкар ёрова, ки албатта мо он касро бо ҳамон ҳунарҳои зебо, бо ҳамон нақшҳои офаридааш ҳам дар театр, ҳам дар синамо мебинему, боз ҳам эҳтиром мекунем ва дӯст медорем. шуморо хушомадед мегӯем ба барномаи хеш ва барномаи суфраи синамо. ва ман боварӣ дорам ки айни замон барномаи мо пур аз зебоӣ, пур аз эҷозу ҳунар мегардад, зеро моҳпайкарёр ва ҳунарпешае ҳастанд ки айни замон ҳунарашон хело ҳам сермаҳсул аст, ҳам дар театр, дар синамо, ҳам дар синамои дохил ва хориҷи кишвар. хато накардама? Не, шумо хато накардед. Ташаккур барои даъвататон. Хеле хушҳол аз он ҳастам ки ин барномаи ба фикрам аввалини шумо аст ва дар ин гуна муҳит ва бо шумо суҳбат кардан барои ман дар ҳақиқат хеле ҳам як хушҳолиам меорад. хушҳол ҳастем ки меҳмони барномаи мо ҳастед. айни ҳол баробари кори театр боз бо кадом лоиҳаҳо банд ҳастед? лоиҳаҳо хеле зиёд ҳастанд. шояд филми наве бо иштироки шумо рӯи пардаи синамо меояд ки боз ҳам дар таърихи синамои тоҷик як филми мондагор аст. филмҳо хеле зиёд ҳастанд ва фикр мекунам ман дар соли 2019 бо хатлон синамо кор доштам ва бо филмҳои кӯтоҳмуддат бо бачаҳои ҷавон. ва бояд гуфт ки мо дорем бахши хабарҳо. айни замон аз коргардон хоҳиш мекунем ки моро бо ҳамкорамон Гулбаҳори Аламхон пайваст намояд ва бахши хабарҳоро мешнавем. марҳамат Гулбаҳор. салом Масрур, Зайнура ва ҳунарпешаи дӯстдоштании Моҳпайкар Ёрова ва ҳамзамон дуруд мегӯем ба бинандагони азиз. марҳамат бигӯед ки имрӯз дар олами синамо чӣ навгониҳо аст? ташаккур ҳамкорони азиз. имрӯз дар олами синамои тоҷик як қатор навиду рӯйдодҳое ҳаст ки айни замон мо шуморо бо онҳо ошно месозем. муассисаи давлатии Тоҷикфилм бахшида ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ филми ҳунарии Нигоҳи ғизолро таҳия намуд. филми мазкур айёми фасли баҳор дар минтақаи Қаратоқ таҳия шудааст. 4 марди камондор бо нияти шикори оҳувон ба парваришгоҳи ҳайвонҳои нодир сафар мекунанд. аммо Суҳроб ки нигаҳбонии он ҷоро ба зимма дорад, сади роҳи онҳо мегардад. ҳамин тавр шахсони тамаҷҷӯҳ ки роҳбарашон Мансури Ланг аст ба Суҳроб даргир мешаванд. аз як тараф сужаи филм бинандаро дунболи худ бибарад, аз сӯи дигар бошад зебогии манзараҳои Қаратоқ бинандагонро мафтун менамояд. филми ҳунарии Нигоҳи ғизол мутобиқ ба меъёрҳои ҷаҳонӣ наворбардорӣ шуда, дар он Аҳмадҷон Қутбиддинзода, Фахриддин Саъдиев, Самоҷон Тағоизода ва Фирдавс Ҷалилов нақш офариданд. қарор аст бо зернависи забони хориҷӣ ба киноҷашнвораҳои ҷаҳонӣ пешниҳод гардад. орзуҳои ширин ва ҳадафҳои бузурги падару модар, нақшаи ба шавҳар додани ягона духтари хонадон. онҳо дар рӯзномаҳо эълон мекунанд ки духтари қадрасе доранд. домодшавандаҳо баъди хондани эълон ҳар яке пайи ҳам ба хостгорӣ меоянд. чунин аст муҳтавои филми ҳунарӣ Сафи домодҳо
که در ژانر هجوی و موسیقوی از روی اثر ادیب مشهور تاجیک تیمور زلفیقارov تهیه شده است. فیلم با کارگردانی رومی شوعظیمov روی نوار آمده. در آن هنرمندان نامی کشور از قبیل اصلانشاه رحمت‌اللهیف، براهک شکورова، رفعت شوعظیمova، اعظم اعظمبیکov، شیرعلی عبدالقیس، بهادر میرعلیبیکov و دیگران نقش‌های خاطرمان را اجرا نمودند. نخست نمایش پوشیده فیلم مذکور در مؤسسه دولتی تاجیک فیلم برگزار شده قرار است به سینما جشنواره‌های بین المللی فرستاده شود. باید گفت که یکی از خصوصیت‌های فیلم سفید آمادها این استفاده خوب و به مورد سر و لباس ملی می باشد. فیلم در شهر دوشنبه و میدانچه نواربرداری سیمیگنج واقع در دره رامیر نواربرداری شده است. بینندگان عزیز، این بود چند خبری که ما برایتان پیشنهاد کردیم. بخش ما را از برنامه سفره سینما پیگیر باشید. مرحمت همکاران عزیز، بخش خبرها به اتمام رسید. اکنون نوبت شما. تشکر زیاد گلبهار و دوستان عزیز، یادآور می‌شویم که برنامه ما ادامه دارد، یعنی برنامه سفره سینما امروز پر از جالبیت است. زیرا مهمان برنامه ما هستند خیلی هم یک خانم زیبا که من باوری دارم این فضای زیبا رو شما الکی احساس کردید و همراه من خیلی هم یک دختر جوان زیبا زینوره هستند. روی بسیار هم موفق این فضای زیبا رو الکی بیننده هم باوری دارم احساس میکنم پر از هنر، پر از جالبیت است برنامه. با همین جالبیت برنامه رو ادامه میدیم. البته ҳунари кадом сарояндаро меписандед ва сурудҳояшро пайваста гӯш мекунед? Росташро гӯям, ман ҳунари сарояндаи дӯстдоштанӣ ки дар ҳақиқат бениҳоят дӯсташ медорам, сарояндае ки ҳоло дар Амрико зиндагӣ мекунад, гугуш аст. Чун дар телефони мобайли ман тамоми оҳангҳои гугуш аст. албатта ки сарояндаҳои моям хеле хуб замзама мекунанд, оҳанг месароянд, яъне ҷолибияти худро доранд. аммо медонед, як чизе ҳозир пайдо шудааст ки намехоҳам касеро ранҷонам, нороҳат кунам бо ин ҳарфҳоям, вале якранг шудааст. шумо гуфтед ки якранг шудааст, яъне ки якрангиро дар чӣ мебинед? Якрангиро дар он мебинам ки он имиҷе ки бояд ҳар як сароянда аз худ бояд фарқ кунад, яъне ҳусн, ҷазобият, оҳанг, ҳунар, дар саҳна баромадан, ҳамаи ин бояд аз ҳамдигар оно бояд фарқ кунанд. вале ман мутаассифона мебинам ки зиёд шуда истодааст ки оно тақлидкорӣ мекунанд, яъне ба ҳамдигар тақлиди хеле зиёд шудааст. аз ин сабаб хуб маъқул аст ба ман сарояндаҳои ки дар ҳақиқат ман онҳоро ҳурмату эҳтиром мекунам, яъне фаъолияти онҳоро медонам ва бо онҳо шуморо зиёд даъват мекунам. бале, ман ҳамкориам кардагӣ ҳастам бо хуҷаста Парвин Юсуфӣ ки дӯстдоштании худи ман аст ва оҳангҳое ки ӯ дорад, ана он тамоман ба як касе тақлид надорад, яъне имиҷи худашро дорад. ин хонумҳое ки ман дар боло зикр кардам, оноям як гӯем ранги худашонро доранд. шояд дигаро ба онҳо тақлид кунанд. аз ин сабаб мехостам дар ҳақиқат сарояндаҳои мо хеле хонумҳои зебо ҳастанд. агар ҳар яки онҳо алалхусус ҳозир сарояндаҳое ки қадамҳои нахустинро ба саҳна мегузоранд, бояд сабку услуби худро пайдо кунанд, оҳанги худро пайдо кунанд, мейкапи худро пайдо кунанд. чунин аст ва чуноне аз хонум гугуш ёд кардед, воқеан ман низ сароидани ин хонумро шумо мухлисаш ҳастед. бениҳоят дӯст медорам, пайваста яъне ҳам гӯш мекунам сурудҳояшро. ёдоварӣ шудед, воқеан ин сарояндае аст ки ҳамагон дӯсташ медоранд. аз ҷумла ман низ бениҳоят сурудҳояшро дӯст медорам, ҳунарашро меписандам ва пайваста гӯш мекунам. дӯстони азиз, барномаи мо идома дорад. ёдовар мешавем ки барномаи суфраи синамо пур аз ҷолибият аст, зеро сӯҷаву бахшҳои мо гуногун жанр ҳастанд, иттилоотӣ, таҳлилӣ ва характери иҷтимоӣ доранд. албатта инчунин ёдовар мешавем ки меҳмони барномаи мо ҳастанд хонуми хело ҳам зебо, ҳунарпешаи дӯстдоштанӣ моҳпайкар Ёрова, ки албатта бо суҳбатҳои ҷолибашон ва бо зебогиашон боз ҳам барномаи моро пур аз зебогӣ ва пур аз ҷолибият менамоянд. ман медонам ки занҳо дӯст медоранд таъриф карданро, ба ҳамин хотир кам дар кор аст таъриф. албатта бале.
идома дорад барномаи мо бинандагони азиз ва сипосгузорем ки бо мо ҳастед. дӯстони азиз, барномаи мо идома дорад. албатта гуфтем ҷолибият дар пеш аст. айни замон як бахше дорем 10 соли ғалатӣ ном дорад. ман боварӣ дорам ва медонам ки боиси ранҷиши шумо намегардад. бале ман мутфаккар намиранҷам. як зани шухтабиат ҳастанд ва ҳунарманди хуб ҳастанд. агар суолҳо каме шӯхиомез ва ё ғалатӣ ҳам бошанд ҷавоб боиси медиҳам. ранҷиш намешавад ва ҷавоб медиҳанд. вале суолҳо ҳамин гуна ҳастанд ки на он қадар гӯем ки вай ҳастанд. яъне суолҳо ҳама бошад ман намиранҷам. бошад. ман омӯхта ҳастам. бизор марҳамат Зайнура, аз шумо оғоз мекунем. дар наврасиятон чунон шух будаед ки ҳатто писарбачаҳо аз шумо шалоқ мехӯрданд. бале будам ин гуна. яъне ман дар ҳақиқат бисёр бачаҳое ки ман ки ҳамчун бача ба воя расидам, яъне ба кадом маъно чун дӯст медоштам дар велосипед шинам, дучарха, яъне машқ кардан, як вақтое мерафтам машқ мекардам, он вақто дар гӯем варзишгоҳи Динамо дзюдо, гӯштӣ, он вақто ҳамон гуна мерафтам, каме зиёд машқ накардам, як ҳафта, ва аз ҳамин сабаб шояд ман ҳамаро латукуб мекардам. бале худро ситораи беҳамто дар синамои тоҷик мешуморед? Не, намешуморам, чун доимо мегӯям ситора дар ҳаво аст, дар осмон аст ва вазифаи ӯ дурахшидан аз он баландӣ ба мо. ман ки заминӣ ҳастам ба мисли ҳамаи шумоён. мехоҳед аз нав 18 сола бошед? мехоҳам ба мисли шумо бошам, Зайнураҷон. Ташаккури зиёд. хеле гӯем агар як духтари ҷавони хушрӯ қадрас назди ман нишастааст ва вақте ки ба симои ӯ менигарам, чашмони дурахши ӯ, хандаи ӯ, табассуми ӯ дар ҳақиқат маро мафтун мекунад. барои ҳавай мехоҳам дар сину соли шумо бошам. айни замон шояд Зайнура орзу мекунад ки мисли мопайкарёр ва як зани муваффақ, як ҳунарманди хуб бошад. вале орзуҳоро бинед чӣ гуна аст? мешавад. хеле як суоли аҷиб аст. бори шуморо саг газидааст? газидааст, дар ҳақиқат газидааст. аз мактаб вақте ки меомадам зимистон буд ва нохост аз куҷо як саге пайдо шуд, аз ҳамин почем газид. ҳарчи муза дошта будам ва музаи ғафз буд, вале бо вуҷуди он ҳатман рафта сӯзандору қабул кардам. агар қабул намекардам ҳозир девона мешудам. ҳоло мо мопайкарёро бо нақшҳои зебояш дигар намедонем. бале. орзу доред ки дар ягон филми Ҳолливуд нақш бозӣ кунед? ки ин орзуро надорад? ҳар як ҳунарманд фикр мекунам ин орзуро дорад. ҳар як одаме ки дар ҷодаи театр ва синема кор мекунад ин орзуро дорад. ман ҳам ҳамин гуна орзу дорам ва ҳамаш дар хости худо. шояд як сол не, як рӯз не, ман намедонам. шояд даъватҳо шуда бошанд, ки медонад. умед дорем ки мешавад. ман боварӣ дорам мопайкарёр ва аз ҳамон занҳое ки дар Болливуду Ҳолливуд бозӣ мекунанд болотар бозӣ мекунад. ташаккур. яъне аз сидқ мегӯям. ташаккур ба шумо. албатта ҳунари шуморо эътироф мекунам. ташаккур барои лутфатон. ҳам дар театр, ҳам дар синема. ва боз ҳам инҷо суол ҳаст. яъне шумо ҳар рӯз чанд соати вақтатонро дар назди оина мегузаронед? росташро гӯям. албатта рост. 15 дақиқа. номумкин аст. мумкин аст. бубинед, ман инқадар вақти зиёд барои мейкапи худам исроф намекунам, чун ҳамарӯза меравам кор, аз кор ба хона. яъне вақте ки ба сабти телевизионӣ равам, албатта ки шояд 15 не, як ним соатак вақтамро гирам. иха гирем ҳар субҳ вақти кор мерам, 15 дақиқа барои ман кифоя аст. бигзоран ҳамун занҳое ки хонашин ҳастанду шояд соатҳо назди оина менишинанд ё дар назди интернет, бигзор аз мопайкарёр ва ёдгиранд кору ҳамагӣ ҳунарманди муваффақ аст, ҳам дар синемо, дар клипҳо, дар театр. вале ҳамагӣ як рӯз 15 дақиқа вақт барои ороиш. номумкин аст. аз ороишоти косметикӣ зиёд истифода мекунед? не, зиёд истифода намекунам ва аслан медонед малҳам мемолам, яъне малҳами бале ба рӯи фоида дошта бошад. аз ороишоти косметикӣ хай хуб мебинед дар ман чи аст, ҳаминоя истифода мебурдед.
یعنی زینورا تجربه دارد الکی ذهن مونده است ولی میبینم نه اونقدر استفاده میکنه. در صحنه سینما و هم تئاتر برای شما گریستن آسان است و یا خندیدن و یا برعکس مشکل؟ میدونید گریستن خندیدن هر دوشان مشکل است. یعنی برای گریستن تو وقتی که سوال میتونن که اون وقتی که شما گریه میکنید ما باور میکنیم چون گریه ها صمیمی است و از همین قلب میرود و خنده هم باید همین گونه باشد. یعنی خنده صمیمی باشد که تماشاگر نشسته وقتی که تو رو چه در اکران چه در صحنه تئاتر میبیند باید باور کند و ما هنرمندا کوشش میکنیم که در حقیقت صمیمی گریه کنیم، صمیمی بخندیم. در میدان ثبت فیلم ها با کارگردان ها زیاد جنجال میکنید و یا خوب هستن کارگردان؟ مسرور جان من آدمی جنجالی نیستم اما وقتی که کارگردان عصبم به میرسد من دیگر مجبور میشم جنگ کنم. یعنی به کدام معنا وقتی که کارگردان حق ندارد و سری هنرمند داد زند یعنی آواز بلند کند یعنی از حد گذراند. بله وقتی که کارگردان از حد میگذراند البته که من با او بحث میکنم و عقیده خودم رو فکر و عقیده خودم رو با او اظهار میکنم. خوب هستن هنرمندانی که شاید 100 تا دوبل میکنن برای آنها چی؟ خب برای آنها البته ممکن است برای آنها شاید این هنرمندای حرفه‌ای نباشند. میدونین هنرمندی حرفه‌ای از هنرمندی که از خیابان آمده است و در فیلم نقش می‌آفرد زمین و آسمان فرق دارد و البته این کارگردانی که یک بار میفهماند دو بار میفهماند نفهمد و عصبی میشود ولی هنرمندی حرفه‌ای که میفهمد. خب البته بخش 10 سوال به فرجام رسید دوستان عزیز و ما میدونیم که پیکر یور و هنرمندی دوست داشتنی در کودکیش یعنی مخلصی فیلم گیتا زیتا بود و در یک صحبت با ما گفته بودن بله میخواست مثل همون گیتا باشد همینطور؟ بله بدونید این شما که از این خبر دارید بود یک 23 فوریه و در مکتب موسیقی اینترنت بانوی ملکه سعودی رو من تحصیل میکردم و ما برای بچه ها گفتیم یک تحفه آماده کنیم و البته که من نمیدونم برای چی من همون گویم یک متوی سفید رو پیچوندم یک استکان رو به دستم گرفتم و همون سرودی که گیتا میخواند حاجی امین شرف همین رو خواندم. پس از همون چندین سالایی که گذشت من هنرمند شدم و هم سیمفونم هر زمانی که ما وا میخوریم این حالت رو به یاد میارن و خنده میکنن و میگن که بیهوده تو همون نقش رو نآفریدی و همین گونه هم شد. خیلی خوب پس بیایید یک سرود رو از این فیلم هندویی پیشنهاد میکنیم. بله چون یاد میاریم باز هم دورای جوانی محبت رو دورای نوسی البته حالا هم جوان هستن. تشکر. بله دوستان عزیز برنامه ما با همین گونه جالبیت ادامه دارد و باز هم یادآور میشویم که مهمانی برنامه ما هستند هنرپیشه دوست داشتنی پیکر یوروا و چند پیش درباره خبرهای سینما یعنی در داخل کشور ما آشنا شدیم چون درباره این مجله نیز گفتیم و این زمان فرصت رسیده است که درباره خبرهای خارج کشور یعنی سینمای خارج یک بخش رو ببینیم. بله حالا باشد نوبت رو به самариддин назарзода медиҳем то моро бо вазъи синамои ҷаҳонӣ ошно созонад. салом бинандаҳои гиромӣ, ҷамшед ҷураббоев ин ҷавони тоҷикро шояд кам нафарон мешиносанд, вале ӯ бо маҳорати хосаи худ дар як қатор филмҳои тахайюлии ширкати филмофарии машҳури ҷаҳон Marvel филмҳои коргардонҳо Стивен Спилберг ва Ҷорҷ Лукас ба сифати дизайнер ва сохтани графикаҳои мураккаби компютерӣ кор кардааст. воқеан ҳам имрӯз кори ӯро аксарият ширкатҳои бонуфузи филмофарӣ эътироф карданд. охирон филме ки ӯ ҳамчун урӯшгари графикаҳои махсуси компютерӣ кор кардааст ин филми аловиддин мебошад. мутаваҷҷеҳ бошед ва пурратар аз фаъолияташ дар филмҳо бароятон маълумот хоҳем дод. барои шӯҳрат пайдо кардан ҷамшед ҷураббоев роҳи дуруд дарозеро паси сар кард. пас аз хатми донишгоҳ ӯ кори худро ба сифати дизайнер дар ширкати таблиғотӣ оғоз бахшид. соли 2011 ӯ ногаҳон аз ширкати Microsoft бо пешниҳоди кори мактуб гирифт ки дар он оиди сохтани бозии графикӣ омада буд.
пас аз чанде ба ҷамшед пешниҳод шуд ки бо як ширкат дар лондон ҳамкорӣ кунад ва барои ширкатҳои бузурги байналмилалӣ видеоролик эҷод кард. баъд аз он пешниҳод барои кӯмак дар графикаи филми одамони номаълум кор кард ва ҳамин роҳи ӯро ба ҳолливуд бознамуд. акнун дар беҳтарин филмҳои овозадор аз ҷумраи шамшери шоҳ Артур, интиқомҷон, асри Олтрон ва замони юрус ба сифати дизайнер сам гузоштааст. ҷамшед ҷурабоев дар филми коргардон Стивен Спилберг аввалин бозингар ба омодагӣ кор карда аз ҷониби ин коргардони касби синамои ҷаҳон баҳои баланд гирифт. филмҳои Гарри Поттер, Конг, Тор, Одами Анкабут ва чанди дигар аз филмҳои тамошобо ба ҳисоб мераванд ки дар онҳо ба сифати дизайнер кор кардааст. ӯ соли 2007 ба душанбе омада миёни дизайнерон ва синамогарон ҳамоиш гузаронид ва аз маҳорати худ дарак дод. ширкати филмофарӣ машҳури Дисней номи худро бо исми 20 асри Фокс иваз кард. ин ҳам дар ҳолест ки чанд сол пеш ширкати филмофарии мазкур ба Дисней ҳамроҳ шуда буд. акнун дар соли 2020 ширкат филмҳои худро бо ангураи 20 асри Фокс ба дӯстдорони синамои ҷаҳон муаррифӣ мекунад. шарҳи бештари ин хабар дар идома. Да знаю я, кто ты и откуда. Иван из другого мира. ширкати Дисней бо номи асосгузори он Walt Disney гузошта шуда буд ва ӯ аввалин филми кӯтоҳи худро соли 1924 бо номи Як рӯзи Алиса дар бар рӯи навор оварда буд. ширкат дар офардани филмҳои аниматсионии машҳури ҷаҳон саҳм дошт ки ҳаводоронаш дар олами синамо хеле зиёданд. дар ангураи ширкати филмофарӣ 20 асри Фокс то ин дам каме тағйирот ворид карданд. ин ҳам танҳо чароғҳои сурх ва калимаи Фоксро аз ширкат гирифт. солҳои охир ширкат бо номи Searchlight Pictures муаррифӣ мегардид. ин кӯлоҳ дар филмҳои ба поён ва занги ниёгон аллакай дида мешаванд. сабаби ивазшавии номи ширкатро касе то шарҳ надодааст, вале як манбаъ ин ҳам маҷаллаи Variety иттилоъ медиҳад ки Фокс ин Мердок аст. Рупер Мердок номи собиқ роҳбари ширкати мазкур мебошад. аз ин рӯ ин ном аллакай зараровар шудааст. ширкати филмофарӣ 20 асри Фокс аз соли 1935 таъсис ёфта буд ва баъдан соли 1994 бо номи Searchlight Pictures иваз карда шуд ки ҳадафи асосии он таҳияи филмҳои камхарҷ буд. ин чанде аз хабарҳои синамои ҷаҳон буд ки манзуратон гардондем. агар хоҳед аз тозатарин хабарҳои синамои ҷаҳон, таҳияи филмҳои нав, намоиши филмҳо ва нақшаву дигар кори синамогарон воқиф гардед, пас пайгири бахши барномаи мо бошед. барномаи мо идома дорад. албатта бо ҳамин гуна ҷолибият филмҳои тарихиро дӯст медоред шумо? бениҳоят дӯст медорам филмҳои тарихиро ва аслан вақти худро ба шояд меомӯзам бозидани ҳунармандонро аз он барои худам дар филмҳои тарихӣ, чун тарих ин медонед, тарих гуворо аст, тарих ин як таконе медиҳад ва хотиррасон мекунад ки он давру замон чӣ гуна ҳол буд, мардум чӣ гуна зиндагӣ мекарданд. яъне филмҳои тарихӣ хеле зиёд ҳастанд ва орзу дорам ин чандин барномаҳо ба фикрам гуфтагӣ ҳастам ки як боз гӯяд шояд коргардонҳо ҳаминро мешунаванд, филми тарихӣ гирифта шавад ва албатта ки мо ҳунармандон ҳам беканор намонем аз ин, яъне дар он филм нақши кӯчакам бошад, як гӯем кори худро, як заҳмати худро ҳам дариқ надошта дар он филм кор кунем. мешавад шумо ҳунари хуб доред. марҳамат Зайнура, айни замон навбати кадом бахш аст? бахше дорем бо номи Топ 3 ки инро ҳамкоромон Мустафои Абдураҳмон барои мо омода намуданд. боварӣ дорам ё пешгӯӣ мекунам ки Мустафо дар бораи 3 филми тарихӣ албатта дар бораи 3 филми тарихӣ аст. аз коргардон хоҳиш менамоем ки моро бо Мустафои Абдураҳмон пайваст намояд. марҳамат Мустафо. ташаккур ҳамкорон. салом бинандагони гиромӣ, айни ҳол мо дар бахши Топ 3 дар бораи 3 филми беҳтарини тарихӣ бароятон маълумот медиҳем. киношиносони ҷаҳонӣ муайян карданд ки дар олами синамо 3 филми бузурги тарихӣ Гладиатор, Троя ва Қалбино тарс қарор дорад ва ба фикри шумо бинандаҳои азиз кадоме аз миёни инҳо аввалин хоҳад буд? дар идомаи бахш вобаста ба ин бароятон маълумоти мухтасар пешниҳод менамоем. тибқи маълумоти киношиносон, филми тарихии Троя дар сегонаи беҳтарин филмҳои тарихӣ мавқеи сеюмро ишғол кардааст. филми мазкур 9 май соли 2004 намоишаш дар кинотолорҳои дунё оғоз гардид. коргардони филм Волфганг Петерсен дар нақши асосӣ ҳунарманди машҳури Ҳолливуд Бред Питтро барои нақши Ахиллес даъват намуд. биёед пурратар аз хати сюжаи филми мазкур дар идома ошно мешавем. Снова гибли воины. Давай прибегнем к испытанному методу. Твой лучший воин против моего. Ахиллес!
дар қатори сегонаи беҳтарин филмҳои таърихӣ филми ҳунарии троя низ ҷой дорад. филми мазкур соли 2004 дар асоси асари Илиядаи нависандаи машҳури юнон Ҳомер ва дар таҳияи коргардонӣ шинохтаи олмонӣ Волфганг Петерсон рӯйнавор омадааст. филм барои беҳтарин ороиши сару либос ҷоизаи Оскарро соҳиб шудааст. филми Нумурда воқеаҳоеро инъикос кардааст, ки дар охири асри 13 ва аввалҳои асри 14 дар Юнону Бритониё рӯй додаанд. шоҳи Микен Агамемнон мехоҳад якчанд минтақаҳои Юнонро бо қаҳрамони диловару қавипайкараш Ахиллес бар зидди сарлашкари пурқуввати Бритониё Буагрес рӯи майдони набард мегардад, ки Ахиллес ӯро дар як лаҳза шикаст дода ғолиб мебарояд. бояд гуфт, ки дар он давра Микен яке аз минтақаҳои қадимаи фарҳангии Юнон ба ҳисоб мерафт. дар рӯи кор овардани филми мазкур коргардон Волфганг Петерсон дар нақши Ахиллес чандин ҳунармандони мумтози Болливудро даъват карда буд, вале дар миёни ҳунармандон коргардони филм дар симои Ахиллес танҳо Бред Питтро дид ва билохира ӯро дар нақши Ахиллес интихоб кард. сабти филми Троя моҳи апрели соли 2003 аз Лондон шурӯъ гардид. дар маҷмӯъ филми мазкур зиёда аз $497 миллион ба хазинааш даромад овардааст. Услышат ли потомки о наших деяниях? Будут ли помнить наши имена, когда мы уйдем? И захотят ли знать, какими мы были? Как храбро мы сражались? иҷрокунандаи нақши Ахиллес Бред Питт аз рӯи номинатсияи беҳтарин ҳунарманд барои иҷрои нақши дуюм дараҷа дар филми «Замоне дар Голливуд», ки коргардони он Квентин Тарантино мебошад, сазовори ҷоизаи Оскар шуд. дар сегонаи беҳтарин филмҳои таърихӣ филми «Қалби нотарс» ҷои дуюмро ишғол кардааст. намоиши филми мазкур аз 18 май соли 1995 дар кинотолорҳо бароҳ монда шуда буд ва ҳаводорони зиёдеро пайдо кардааст. коргардони филми мазкур Мел Гибсон мебошад ва иҷрокунандаи нақши асосии филм низ худи ӯст. аз мавзӯи филм дар идома ошно мешавем. Я люблю тебя. И всегда любил. Хочу взять тебя в жены. филми таърихи драмавӣ аз ҷониби ҳунарманд ва коргардони варзида Мел Гибсон рӯи пардаи синемо омадааст. филмномаи филми мазкур ба қалами Рэндал Уоллес тааллуқ дорад. хати сюжаи филми «Қалби нотарс»ро мавзӯъҳои муҳорибавӣ ташкил медиҳад. филми мазкур дар бораи ба даст овардани истиқлолияти Шотландия мубориза бар зидди ҳукуматдорони Бритониё бо ҳунарнамоии ҳунарманди варзидаи синемо Мел Гибсон дар нақши Уильям Уоллес мебошад ташкил медиҳад. Уильям Уоллес роҳбари Шотландия яке аз пешвоёни ҳарбӣ дар мубориза барои ба даст овардани истиқлолияти Шотландия муқобили Англия дар солҳои 1927-1948 ҳамчун қаҳрамони ватандӯст ва қаҳрамони миллӣ соҳиб эҳтиром гардида буд. коргардони филм Мел Гибсон тасмим гирифтааст нақши асосиро худаш иҷро кунад ва ба нақши шоҳдухтар Изабелла ҳунарманди машҳури Франсия Софи Марсро мувофиқ донистааст. соли 1995 филми ҳунарии «Қалби нотарс» ба 10 номинатсияи ҷоизасупории Оскар роҳ ёфтааст ва 5 таи аз онҳоро соҳиб гаштааст. аз ҷумла беҳтарин филми сол, беҳтарин тобишҳои садоӣ, беҳтарин коргардон, беҳтарин ороиши компютерӣ ва беҳтарин ороиши сару либосро ба даст овардааст. ҳамчунин филми мазкур аз рӯи 5 номинатсия соҳиби ҷоизаи овозадори Оскар гардидааст. бояд гуфт, ки филми мазкур бо харҷи $53 миллион рӯи кор оварда шудааст ва пас аз намоишаш филм зиёда аз $210 миллион ба хазинаи худ ворид кардааст. Храброе сердце. зинаи аввалро филми овозадору машҳури «Гладиатор» касб кардааст, ки коргардони он Ридли Скотт мебошад. нақши Максимусро ҳунарманди машҳури синамои ҷаҳон Рассел Кроу офаридааст. филми мазкур соли 2000 рӯи экрани синемо омад. Давно не был дома. Прошло 2 года и 264 дня. Знаешь, у тебя, Максимус, хороший дом. За него стоит сражаться. 1 май соли 2000 дар кинотолорҳои Амрико ба тамошобинон филме намоиш дода шуд, ки таҳияи он синамогарони ҷаҳонро дар ҳайрат гузошт. ҳатто бинандаҳо баъд аз тамошои филм иброз доштанд, ки гӯё дар таърихи синамои ҷаҳонӣ чунин филми дар сатҳи касбӣ таҳия шударо надида бошанд. «Гладиатор» филме, ки баъд аз таҳияаш 5 номгӯи ҷоизаи Оскарро ба даст овардааст. аз ҷумла дар чунин номгӯи ҷоизаҳо барои беҳтарин филми таърихӣ, барои беҳтарин нақши мардона, беҳтарин овоз, беҳтарин ороиши сару либос ва беҳтарин кори коргардонӣ соҳиби ҷоизаи Оскар шудааст. филм аз тарафи коргардони шинохтаи Бритониёи Ридли Скотт бо харҷи $103 миллион таҳия шуда ба хазинааш зиёда аз $457 миллион амрикоӣ овард. ҳамин тавр дар соли 2001 филм бо гирифтани 2 ҷоизаи глобуси тиллоӣ сарфароз шудааст. Я хочу, чтобы ты после моей смерти стал попечителем Рима. А Комод? Комод не может править и не должен править.
иҷрокунандаи нақши гладиатор Максимус Рассел Кроу, ки шаҳрванди Австралия мебошад, чанде пеш дар маросими ҷоизасупурии глобуси тиллоӣ барои иҷрои нақш дар силсила филми «Овози аз ҳама баланд» ҷоизаи глобуси тиллоиро ба даст овард. Филм фарогири воқеаҳои солҳои 180 пеш аз милод мебошад, ки дар Рими қадим ба вуқӯъ пайвастанд. Императори Рим Марк Аврелия бо сардории сарлашкараш Максимус бар зидди олмониҳо мубориза мебарад. дар ин мубориза беҳтарин сарлашкари Рим Максимус муқобили қувваи душман бо ҷасурию танимандиаш қаҳрамониҳои зиёд нишон медиҳад ва билохира набард бо ғалабаи Рим хотима меёбад. Баъд аз ҷанг сарлашкари Рими қадим Максимус бо рутбаи генерал қадрдонӣ мегардад, ки чунин рутба танҳо дар асрҳои 16 дар Франсия вуҷуд дошт. И муж убита жены. В этой или следующей жизни я отомщу за них. бинандаҳои азиз, бо пешниҳоди сегунаи беҳтарин филмҳои таърихӣ дар бахши топ 3 маълумоти зиёде ба даст овардед. дар ин бахш дар барномаҳои оянда боз атрофи 3 филми беҳтарини мазҳакавӣ бароятон маълумот медиҳем. барномаи суфраи синемо бошад, айни ҳол идома дорад. бори дигар шуморо хушомадед мегӯем ба телевизиони синемо. Ташаккур. мегӯянд ки хеле зани шухтабиат ҳастед. оё ин дуруст аст? шухтабиат намедонам, ман аслан хел ба шумо фаҳмонам, бо шахсе ки рӯзи аввал мебинам ман бо вай шӯхӣ намекунам. Ман бояд ӯро чандин соло донам, шиносам, албатта ки боз дӯстам бошад, баъд шӯхӣ мекунам. ташаккури зиёд. идома дорад дӯстони азиз барномаи мо ва як суоли дигар дорем ки шумо дар филми 12 соли интизорӣ нақш бузидед, марказӣ аст нақши шумо, нақши хушноманро бозӣ кардед. биё дар бораи ҳамин нақш, дар бораи ҳамин филм чанд сухан бигӯем. шумо ба фикрам ин филмро дидагӣ ҳастед? бале агар дида бошед, ин як нақше буд ки нақши хушномани золим. вақте ки ман бо ту гап мезанам гапамро набур. хуб шудааст холаҷон. ва вақте ки ин филмро дар хуҷанд дар таҳияи коргардони Муҳиддини Музаффар сабт кардагӣ аст ва вақте ки филм ба пуррагӣ сабт карда шуд ва нахуст намоиш дар ба фикрам дар Душанбе буд, пас он дар Хуҷанд ва вақте ки дар ин ҷо дидан бисёриҳо маро албатта ки танбеҳ доданд, танбеҳ ба кадом маъно инқадар нақши бадро бозидӣ, мо туро яъне бад дидем. хуб шудааст. ту умуман мефаҳмӣ ки бо кӣ гап мезанӣ? ман хуштоманат. ту дар хонаи ман ҳастӣ. Муҳиддин маро барои вохӯрӣ бо яъне мухлисон даъват кард Хуҷанд. зимистон буд, барф буд. Ман гуфтам Муҳиддин ҷон, ман омада наметавонам, чун корҳоям бениҳоят зиёд аст. гуфт ки апаҷон, агар шумо биёед шуморо ба фикрам дар инҷа қалушапак мекунанд, намедонам мезанам ё ки гапҳои қабеҳ гап мезанам. мегӯям барои чӣ? Чунки ҳама шуморо бад дид. ин хуб аст. ман гуфтам ин хуб аст ки маро бад дидан, яъне аз уҳдаи ҳамон нақш ман баромадам. ва бояд ҷои худатро нағзакак донӣ. ту танҳо он кореро мекунӣ ки ман мефармоям. фаҳмо? ман аз рӯзи нахуст фақат як хоҳиш доштам. ин орзуи тамоми ҳаётии ман аст, холаҷон. орзу? чӣ ту девор такрор мекунӣ орзу? духтур шудан хоҳӣ? аз хонаи ман дафт шав. ана орзу. ин нақш барои он хуштоманое ки дар ҳақиқат келинои худро азият медиҳанд ва ман бар зидди ин гуна хуштомано ҳастам ва ман ин нақшро махсус ҳамихе бозидам ки онҳо худро аз канор бубинанд. ин партовҳоро ғундор, вагарна ба падарат занг мезанам ки омада туро барад. ба ман ин хел келини худсар лозим не. ва ҳозир ки худам келин дорам, аз келинам пурсон кардам ки хуштоманат бениҳоят ганда будагист, туро дар хона азият немегӯяд. хуштомани ман тилло аст, чун саҳар меравад кор, бегоҳ медиҳад хона ва яъне коре ҳам надорад, яъне азият намедиҳад. намегӯяд ки 5 саҳар хез чоймон наҳорӣ тайёр кун. яъне
медонед беҳуда ранҷондан лозимам нест. Чун он духтар вақте ки хонаи як нав ворид мешавад, як медонед муҳити нав, байро ҳамчун фарзанди худ бояд қабул кунӣ, ҳамчун духтари худ бояд қабул кунӣ. барои ҳамин ман ҳамин гуна бозӣ кардам ки хуштоманои золиме ки ҳастанд ва дидам ки оқибаташ чӣ гуна шуд. метавонед як нақши ҳамин хуштомани золимро каме бозӣ кунед? ҳамон ҷое ки ман суханош ёдам нест, вале ҳозир кӯшиш мекунам. дашномҳои қабеҳ буд онҷо. ман ба Зайнура муроҷиат карда мегӯям. фақат оҳистатар ки натарсад. гирья накунад. аз ҳуш наравад. не акун наход аз ҳуш равад. ин ки як нақш аст ва ин барнома ҳаст. ин реалӣ нест. чӣ шишти? хез аз паи корат шав? ду чашмаш милт карда тарафи ман нигоҳ мекунад. кор надорӣ дигар? табассум накун тарафам. ман ба кӣ гуфтам? хез? набине? худатро ба беморӣ назан. фаҳмидӣ? дар ҳеҷ куҷо намехонӣ. шавҳар ки кардӣ, аз паи зиндагият шав. табассум кара мешинадӣ? инаби? ташаккури зиёд. воқеан ана мегӯям ҳунари хело ҳам воло дорад моҳпайкар ёрова ҳунарпешаи дӯстдоштаи мо шумо. касофат гум шав арӯзи бепои қадам. саломат бошед. ташаккури зиёд ки шумо албатта пеш аз ҳама барои он ташаккур мегӯем ки даъвати моро рад накардед. ман вақте занг задам гуфтед ки бемор ҳастам. бале бемор ҳастам ва гуфтам шояд ягон баҳонае пайдо кунам, занг занам гӯям Масрурҷон узри зиёд, ман бемор ҳастам, дилатон ба ман намесӯзад ва боз гуфтам ки ин аз тарафи ман ноҳурматӣ мешавад нисбати шумо, чунки шумо ҳам эҷодкор ҳастед. ман ки танҳо ҳастам, гурӯҳи шумо хеле зиёд аст ва ба ҳамаи нигоҳ накарда ман дар меҳмонии шумо. чун ман боварӣ дорам ки чун шумо мухлисонро эҳтиром мекунед. албатта дӯсташон медорам. мухлисони шуморо ана мегуна дӯст медоранд, эҳтиром мекунанд. медонед Масрурҷон зиёд ба ман менависанд ки апаҷон муроҷиат мекунанд, модарҷон гуфта муроҷиат мекунанд, мо мехоҳем дар филм бо шумо ягон нақше офарем. вале ман гуфтанӣ ҳастам ки азизони дилам, ман ҳам мисли шумо ҳастам. агар коргардон ҳисоб кунаду худаш маро даъват кунад ва ба ҳамон нақш, яъне дар ҳамон нақш маро бубинад, ман даъватӣ ҳастам. ман коргардон нестам азизонам. ман ҳамаи шуморо мефаҳмам, дарк мекунам. мехоҳед дар кадом як филме нақш офаред, марҳамат киностудияи тоҷикфилм дар он ҷо ҳаст, як гӯем кастингҳо ҳаст. марҳамат ба он ҷо ташриф оваред ва аз рӯи шунидам кастинги филми нав оғоз мегардад аз 18 то боло. яъне метавонед ба он ҷо рафта худро муаррифӣ кунед, худро нишон диҳед, ҳунари худро ва шояд дар ягон филме ҳам нақш офаред. агар бо ман нақш офаридан хоҳед, ин муроҷиатро шумо бояд ба коргардонҳо, ба сарпарастҳо пешниҳод кунед. ҳамаи шумоёнро дӯст медорам азизонам. хуб, ташаккури зиёд. боз ҳам аз шумо сипосгузорӣ мекунем ки даъвати моро пазируфтед. албатта бо ҳузури хеш айни замон барномаи мо пур аз эҷозу ҳунар ва пур аз зебоӣ буд. хуб, ин суҳбате ки мо доштем барои шумо чӣ гуна буд? пушаймон нашидед аз омаданатон? не, Масрурҷон, ман ҳеҷ гоҳ пушаймон нестам аз оне ки ба телевизиони синемо меоям, чун телевизиони дӯстдоштанист ва барномаҳои ҷолиб ҳам дорад. бо иштироки шумо, бо иштироки Зайнура ки аввалин қадамҳояш дар ин барнома ҳаст, муборакбод мегӯям ва шукр мекунам дар оянда боз ҳам яъне ҷолибтару зеботару ва чӣ гуна ҳаст, ҳамон гуна боз зиёдтар мешавад. ба шумо муваффақият хоҳонам, чун барномаи аввалини шумо аст. фикр мекунам мухлисони хеле зиёд пайдо мешавад ва дӯстдорони шумо ҳам низ зиёд ҳастанд. муборакатон бошад. ташаккури зиёд ба шумо низ муваффақиятҳо хоҳонем. ташаккур ва барномаро албатта бо шунидани суруд саундтрек аз филми 12 соли интизорӣ Дилноза Каримӣ
ба фарҷом мерасонем. дар фарҷом барои шумо тани сиҳат, хонаи обод ва сари баландро орзумандем. бале дӯстони азиз, тани сиҳат ва сарбаландии шумо таманниёти ҳамешагии мост. бо ҳамин умеду орзуҳои накӯ мерасем ба фарҷом ва мегӯем ки ҳамеша дӯстдори фарҳанг ва санъати тоҷик бошед. хайр. رفتی و گمان کردی که میمیرم به زیر غصه بارانی غمی هجران ندانستی که من آغاز میگیرم زی انجام که بخشیدی عزیزی جان حیفی تو زی انجامه که بخشیدی عزیزی جان مرا مجبور میسازی که شرمم آید. ببخش، من نمیخواستم که تو رو رنجانم. من به تو بسیار چیز گفتم میخوام فرشته. دلی زن را شکستن میتوان اما غرورش زیری پا کردن نمیتونی و فخری من همین زن بودنم باشد تو بالاتر از این شایستگی دانی نمیگویم که آسان است تنهایی نمیگویم گریستن را نمیدانم میانی ازدهامی غصه حالکی علیه عزیزی جان زی انجامه که بخشیدی عزیزی جان من خوشت آمند تو تنها آن کاری رو میکنی که من میفرمایم دختر شدن خواهی از خانه من دفع شو میگوید که اکام را از باعث موادی نشا و من حبس کردم به همش تایب دار کسافت گمشم عروسی بمخواهی قدم و خانه ما بدبختی آوردی اینش کم بود که دخترتان دغل و تنبل است باز با شوهرش خیانت میکند ما رو در تمام محله شرمنده کرده دخترت با مردهای بیگانه ماشین سواری میکند رفته خودت از وی نغزه کش پرس گمان کردی پرو بولم اگر کندی چو مرغی زخمی در لانه میمیرم مرا در سینه تا عشقی پریدن هست به سمت آسمان پرواز میگیرم از این غصه نمیمیرم که تنهایم ولی در داه ندانستی تو دنیایم اگر چی پاره کردی شیشه قلبم بدان هر پاره نور بخشد و فردایم
یا من یا وای عزیزی جان زی انجامه کی بخشیدی عزیز